салом дӯстон, дар ин рӯзҳои баъд аз трансферӣ як каме хомӯшӣ ҳукмфармост, лекин мо медонем ки баъди чунин сокит буданҳо нохост ягон ҳангома рӯй медиҳад. барои трансферҳои моҳи январ клубҳо аз ҳоло кору бори худро оғоз мекунанд. бо худи футболбоз ва наздикони ӯ кор карда кӯшиш менамоянд ки ба мақсад бирасанд, албатта бо варианти барои худашон беҳтар. имрӯз мо дар бораи се мавзӯъ гап мезанем ки бовар дорам барои шумо ҷолиб аст. ҳоло ки футболи даставӣ дар танаффус аст, моро дар ҳама қитъаҳои ҷаҳон бозиҳои даври интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 интизор аст. рақобатҳо хело шавқоваранд ва барои ҷолибтар шудани тамошои онҳо дӯстонамон аз 1x коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. дароед регистратсия кунед ва дар аввалин пардохт то 1140 сомонӣ ба даст оред. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. собиқ ҳамлагари дастаҳои Ювентус, Милан, Бавария ва Атлетико Мадрид Марио Манжукиш корномаи худро ба анҷом расонд. дар ин бора бозингари хорватӣ дар инстаграми худ хабар дод. ӯ ба Мариои кӯчак номае ба гузашта навишт барои худаш, аниқтараш ба кӯдакиёаш ки чунин аст: вақте ки ту бори нахуст ин пойафзолҳоро мепӯшӣ, тасаввурам карда наметавонӣ ки туро чӣ интизор аст. ту дар мусобиқаҳои беҳтарин гол хоҳӣ зад ва бо грандҳои футболи ҷаҳонӣ дар мусобиқаҳои беҳтарин қаҳрамон хоҳӣ шуд. ту бо ифтихор шарафи миллати худро ҳимоя карда қадру манзалати варзиши Хорватияро баланд хоҳӣ кард. ту муваффақ мешавӣ, чунки ҳамдастагон, мураббиён, оила, агент ва дӯстони беҳтарин туро иҳота хоҳанд кард. ба ҳамаи онҳо миннатдор хоҳӣ буд. аввалтар аз ҳама ту ба хотири меҳнатдӯстӣ ва заҳмату талошат муваффақ мешавӣ. дар ниҳояти кор маҳз бо ҳамин хислати худ ту ифтихор хоҳӣ кард. бисёр чизҳоро қурбон мекунӣ, аммо билохир дарк мекунӣ ки ҳама ин арзанда буд то ба чунин рӯзҳо бирасӣ. пас он фурсати ба мех овехтани пойафзолҳо ва ба нафақа баромадан фаро мерасад. ту аз ин пушаймон нахоҳӣ шуд. футбол ҳамеша ҷузъи ҷудонашавандаи зиндагият хоҳад буд. ҳаловат бар Мариои калонии ту. дар идомаи нома ҳамчун охирсухан Манжукиш чунин гуфтааст: агар дар ҷоми ҷаҳон бар муқобили Англия бозӣ кунӣ, дар дақиқаи 109 омода бош. бозигари хорватӣ бо Бавария 2 маротиба қаҳрамони Олмон, 2 маротиба ҷоизадори ҷоми Олмон ва 1 маротибаги Лигаи чемпионҳо ва суперҷоми УЕФАро ба даст овардааст. ҳамчунин бо мюнхениҳо ӯ дар чемпионати ҷаҳон байни бошгоҳҳо қаҳрамон шуда 1 маротиба суперҷоми Олмонро соҳиб шудааст. дар Ювентус Марио 5 маротиба қаҳрамони серия А, 3 маротиба ҷоизадори ҷоми Италия ва 2 маротиба қаҳрамони суперҷоми Италия шуд. дар Атлетико ӯ ҷоми Испанияро соҳиб шуд. бо мунтахаби Хорватия соли 2018 то финали ҷоми ҷаҳон роҳ ёфт. Манжукиш 2 маротиба беҳтарин футболбози Хорватия интихоб гардид ва аз худамон илова мекунем ки метавонист бар муқобили Истиқлоли Тоҷикистон бозӣ кунад, аммо ба шӯхӣ ҳам гуфтан наметавонем ки аз ин тарсид. дастаи Персеполиси Эрон аз харидорӣ кардани футболбози хорватӣ даст кашид. маоши зиёде ки футболбоз мегирад монеаи ин трансфер шуд ва бо ҳамин Манжукиш ба фаъолияти худ нуқта гузошт. ҳамагон медонанд ки Роналдо акнун зери рақами 7 бозӣ мекунад. Кавани бемушкилӣ пироҳани рақами 7-ро ба ҳамлагари Португалӣ дод. худи ӯ бо шумораи 21 бозӣ хоҳад кард. Кавани дар тими миллии Уругвай ҳам зери ҳамин шумора вориди майдон мешавад ва аслан ӯ рақами 21-ро дӯст медорад. аз нигоҳи аввал чунон менамояд ки МЮ ин масъаларо хело зебо ҳал кард. ҳам Роналдо, ҳам Кавани, ҳам Манчестер Юнайтед ва ҳам мухлисон хурсанд шуданд, вале зери коса нимкоса будааст. дар соатҳои охири равзанаи трансфери Манчестер Юнайтед мехост Каваниро фурӯшад, маҳз ба хотири Роналдо ва рақами 7-и ӯ. ҳамлагари Уругвайро ба дастаҳои Барселона ва Ювентус пешниҳод карданд. сабаби фурӯши лағвшуда озод кардани рақами 7 барои Криштиану Роналдо ба ҳисоб мерафт. Барселона он вақт бо кашмакашиҳои трансфери Гризман ба Атлетико Мадрид хеле банд буд. Ювентус новобаста ба трансфери Мойзе Кин хоҳиши ҷалби як ҳамлагари дигарро дошт. таваҷҷӯҳ ба форварди ПСЖ Мауро Икарди буд, аммо ҳамлагари аргентинӣ ба сафи туриниҳо пайваст нашуд. бианконероҳо баъди рафтани Роналдо аз ҷиҳати молиявӣ зиёд дидан, вале новобаста ба ин аз харидори ҳамлагари 34-солаи уругваӣ даст кашиданд. МЮ барои ин трансфер метавонист 9 миллион кор кунад. масъалаи рақами 7 берафтани Кавани ҳам ҳалли худро ёфт. МЮ дар ин ҳолат дар назди Кавани гунаҳгор аст. бо муносибати на он қадар хуб аз тарафи даста шуд. Кавани собит кард ки дар МЮ ӯ дар кор мешавад. мавсими гузашта дар қисми охири он Кавани бо 10 голи задааш ба даста ҷиҳати баромадан ба Лигаи чемпионҳо хизмати калон кард. танҳо ба хотири озод кардани рақам бозингари хуби худро баровардан ба бозори трансферӣ на он қадар амали хуб аст.
ҳамлагари дастаи Манчестер Юнайтед ва мунтахаби Португалия Криштиану Роналдо ба китоби рекордҳои Гиннес ворид шуд. Футболбози португалӣ дар бозии тими мунтахаби кишвараш бар зидди Ирландия ба задани 2 гол даст ёфт, ки дар ҳайати тими миллӣ барояш ин голҳои 110 ва 111 ба ҳисоб мерафтанд. Аз рӯи миқдори голҳо Криштиану рекорди собиқ футболбози тими миллӣ Эрон Алидоиро шикаст. Роналдо рекорди бозингари эрониро дар чемпионати Аврупо такрор намуд, аммо аз он гузашта натавонист. Бозӣ бар зидди Ирландия барои Роналдо таърихӣ шуд. Ба Криштиану сертификати хотиравӣ тақдим карда шуд. Роналдо дар инстаграми худ чунин навишт: изҳори миннатдориамро ба китоби рекордҳои Гиннес баён мекунам. Вақте ки дар қатори беҳтаринҳо шомил мешавӣ, ин боиси ифтихор аст. Кӯшиш мекунам ки боз ба дастовардҳои беҳтар аз ин ноил шавам. Роналдо аввалин футболбозе нест ки ба китоби рекордҳои Гиннес ворид шуд. Қабл аз ӯ чанд нафари дигар бо натиҷаҳои гуногун шомили ин рӯйхат гаштанд. Михаил Осинов соли 2011 дар сонияи дуввум гол зад, ки зудтарин гол дар таърихи футбол шуд. Арчи Томпсон дар ҳайати мунтахаби Австрия дар рақобат бо Самоа ба задани 13 гол мушарраф шуда, рекорди бозингари даниягии Софус Нилсенро, ки дар як бозӣ 10 гол зада буд, шикаст. Арчи 13 голи худро соли 2001 ба ҳадаф расонд. Дар зубони Манчестер Сити Эдерсон тӯбро ба масофаи 75 метр бо даст ҳаво дод, ки аз рекорди қаблӣ 5,5 метр дуртар буд. Пеле бо 1289 голаш дар 1363 бозӣ рекордсмени мутлақ ба ҳисоб меравад. Ҳамчунин Райан Гиггс дар 21 мавсими пайопай дар Премер-лигаи Англия ба задани гол даст ёфта шомили китоби рекордҳои Гиннес шуд. Акнун рӯйхати футболбозони шомили китоби рекордҳо бештар шуд. Эмио аввалин ва ягона дастае шуд, ки ду футболбози он ба дастовардҳои худ ба китоби рекордҳои Гиннес ворид шуданд. Роналдо қисми бештари голҳои худро дар марҳилаҳои интихобӣ ба сама расонидааст. Аз 111 гол танҳо 12% аз пеналти ба ҳадаф расидааст. Қисми бештари голҳо аз ҷароини бозиҳо ба самар расонида шудааст. Ба ҳамин тамом дӯстон, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал лубнаш данро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гавиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.